100% ягон вардиш гоя нест. Дойлик чанқа гирифтӣ? Даяму ду бор ойлик метавам. Дая фар рафта бо мақсад аваз билид метан шикам. Ассалому алайкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародарои азиз, хоҳарои муҳтарам, як кадом мидад ки мақсад ҷои кор дар Корай метонем ки дар ҳамин номеро ана занг бизанед. Бародарои азиз, аз ҳар як тепи хоҳиш мекунем ки яъне ки лайк ва комментарияхтона бигзорен, ба хотире ки бародарое ки мебинанд алҳамдулилло кор мехоҳанд кор кунанд, метавонанд ки ҳамин номеро дар занг бизананд, даравда мегиранд ба ҷои кор таъминшон мекунад. Кор бародарои азиз склад аст. Склад фирмаи Азон ай бародаро. Мо се реклама карда будем. Алҳамдулилло ки бародаро бисёр кор карданд, ойликшона гирифтестанд. Бародарҷоно, дар уҷа кор официал ния, шумо официал на кор мекунед. Медроен официал ния алҳамдулилло кор мекунед. хоб хай ҷои хоб ҳастай, мисол як вақт хрог медодай. Нигаҳ кунем бародарҷоно. Фирмаи Азон под Москва, тарафи Жуковский ҳаст, Казанда ҳаст бародаро дар Самара. Мақсад ҳамин се точкада дар киҷоиш ки бошен, мисол ай Самара нахезен, Москва наёен, метонем ки ҳамун Самарада ҳамунҷода ба ҳамун кор таъминтон кунам бародармон. ин бародаре ки сураташ меброя дар ҳаминҷа ҳамин бародар ответственни кори шумо дар кор ҷавобгӯи шумо ҳамаша алҳамдулилло ки ҳам бародар ҷавоб мегӯяд. Нигаҳ кунем бародари азиз, масъалаи занг задан мефаҳмам беҳад бисёр зангш мезананд. Метонем ки бародарҷоно посилка ма ватсапда мемонам, метонем ки дар группа бидроем, прямо бо аз группа хабардор мешед. вақти номраша занг мезанед намевардора, сразу да шумо нахӯратш накунед. метонем ки дар посилка бидроен, дар группа бидроен, аз группа ответ мета. ҳамаша бинависем, дар ватсапш бинависем, ҷавоб мета. боқӣ дар амони алло бошен. худо нигоҳ. салом алейк бародаро. алейкум салом. чихе омадӣ? чорум омад кор кардам. шогаён салом алейкум. бие кор кунам акастам. чорум омад кор кардам. олико сари вақт додасам. ашо олик проблема нест, ҷой хоб мебарам миёрам абед бепл. кор астар аз мишени падбор объем. бачаҳои тоҷик ай 10 пуло кор кардам. ҳастес смена дег метан 3000. короче ин бачаҳоро пурсед кор омадган, кор кардам, на омадган. чикар кор? Кор кардам, да, банда мо мақсад на. як моҳ шуд омадан то? олӣ гирифтӣ? Кор кардам, да. ҷои хоб чӣ хела буда? Хоб ҳама кардам, да. 100% ягон вардиш гоя нест. дойлик чанқа гирифтӣ? Даяму ду бор ойлик метавам. Дая фар рафта бо мақсад аваз билид метан шикам гишна намона, гишна намемонад, да. мақсад ҳамин вобшим ҳамин моҳта кор кардӣ, рӯзи кори дувни мазори буд. тра мо овардем, мақсад чанқа ғалти да ҳамин моҳ? Ман хая кама ду хадмат доштам 70 дорна ғалт. то замон тоза ина метавам. документу такадем додем барда. ягон проблема нест? Ягон проблема нест. Ҳамон миллиондорем. ҳама сада, барда хайна уже инженер шудаги аҷа хела шуд, почти 1,5 сол шуд кор кардем катимо. бародаро инаира мепурсем, кор чӣ хела барда? кор 100%. хоб нашод хона, нашод кор, ҳама 100%. хоб бегаи миён ай пеш хона мегиранд. хоб нашод мошина, нашод ки транспорт проблема нест. дойлико ягон бор задешка шудагия ё мақсад ягон кас хали жалба кардагия мо мақсад ки мо қавда миёрем кор мекунанд, ягон кас жалба ягон шудагия бародаро? ягон бор нашудам. бачаҳо ҳама каса кор бе ҷой гарм будааст, корро мефаҳманд. кор тозаи чиркина вазбина чӣ тале? меброи мешини ҷой гарм мегарда, ягон камбудӣ нест. кор қинӣ надорад. миёй мефаҳманд кора, қатъи ҳама тоҷикам 90% амҷа тоҷикам. ҳамин кор да занако бисӯра ё мардако? занакам бисӯрад, тоҷикам бисӯрад, ҳама миллат ҳастанд. 90% занака ё? ба ҳамара кор мерасад, хезед бе кор. о бародаро, ассалому алейкум. алейкум.